های مینخون من شناخت شدیم یادری فهمیدیم شما من شمایه اگر شما راضی باشید من شما خوشبخت میکنم акун ин масъалаи ҷиддӣ одам як бор ҳаёт мебиёд манам як бор оиладор шуда то охири умрама хушбахт зиндагӣ мекардагӣ ман як бор нақс фикр карда бинам шумо хабарша метиҳам майли шумо абонам шад o'kada бинед ман сони хонагиро бо мефисонам ҳам бача зӯр бой мошинашай корашай худаш ҳам аккуратный шавҳар бошад ҳам бой мешаде хонагиҳош ҳам аст ин хе шанс ябу мешаде ҳозир негӯм дига набиёд чи лучше розӣ мешам мемонидӣ ман як бор ту ӯй карда бинам ама ҳаминҷо ӯй мекунем гуфтам хай ёрдамтиам ӯкадам гуфта бо иштимодам хамала шумо наз ӯка бинед қавиш дидан Ночки в тренде, ла-ла-ла-ла-ла-ла.